ассалому алайкум мардуми шариф тоҷикистон, умедворам хуб ҳастед. Америка боз як борига чеҳраи касифи худро ба намоиш гузошт. Мадуро барои ман як лидери хуб ва як ҷавонмард боқӣ хоҳад монд. имрӯз ба ном мухолифи тоҷик сад вори ҷакидааст ки мардуми Венесуэла аз дасти диктатори президенти Мадуро озод шуд. шумо ба ном мухолифи тоҷик, шумо фоҳишҳои Европа бисёр сол пеш сад вори меҷакидем ки мардуми Ироқ аз дасти диктатори президенти пешинаи худораҳматии Саддам Ҳусейн озод шуд. агар хато накунам мардуми шариф Тоҷикистон 1995 ёки 96 Ироқ панҷум давлати бақувваттарини ҷаҳон буд. То 286 миллиард евроро нефт савдо мекард ба тамоми дунё. 2025 Ироқ чорум ҷора гирифтааст. именно барои коррупсия, терроризм и наркотик. ёки 14 сол пеш мегуфтем ки мардуми Ливия аз дасти диктатори Муаммар Каддафи озод шуд. Муаммар Каддафи барои миллатча тамоми чиро бепул карда буд. Тамоми чи. бо диққат гӯш кунед ҳамватанони азиз. соли 2025 174 000 шаҳрванди Ливия внутрин органшона савдо карда ҳастанд. ай гишнагира. ҳамин аст демократия. чихеле ки мега ку клоуни Белый дом, создатели ИГИЛ. мо демократия мехоҳем. боз як борига такрор мекунам ҳамватанони азиз. мо бояд имрӯз дӯста аз душман бояд фарқ кунем. ба ном мухолифи тоҷик автономияи Тоҷикистонро мехоҳам. баъд мегӯем ки Исоқов Айюб мо дар чӣ дар кораи проблемаи дигар давлат. вақте ки ман мебурам гап мезанам ой Иқболи клоун, ой гурӯҳи бисёр экстремистҳо, барои чӣ барои ғаза гап намезанем? монанд Ливия ва Ироқа. шумо мегӯед ки мо дар кор нест ягон проблемаи давлати дигар. имрӯз барои чӣ шумо барои Ливия хирсандӣ дорем? бо як борига доказатон мекунем ки ё ҳамаш фоҳишҳои НАТО ҳастанд. именно ба ном мухолиф тоҷик и ба ном муҷоҳид. фикр кардан дар кор аст ҳамватанони азиз. мо намехоҳем ки айтерезамо бибинем чихел гомосексуалистҳо ранги ба ном мухолиф тоҷик Иқболи блогер голи ба главнера байрақи чорамбелишон азшон парад бизгаранд. ира мо намехоҳем. якҷоя шидан дар кор аст. як ҷон ташаккур ҳамватанони азиз.